ассалому алайкум ба кулли тамошобинони сомонаи мошинҳои фурӯшӣ. Хуб дӯстои азиз, хуш омадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки меҳмон ҳастед дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк ва подписаро фаромӯш насозед. дастгирии шумо пешравии мо мебошад. ҳамватанони азиз, дар навори имрӯза мо якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоем бо нархҳои бениҳоят дастрас. бародарҷонои ман, шумо хона, мошин, ягон лавозимоти дигар доред ё ки мехоҳед бо мо ҳамкорӣ кунед, пас дар ватсапи мо метавонед муроҷиат кунед. хуб дӯстои азиз, навори имрӯзаро шурӯъ менамоем. хуб дӯстои азиз, мошини якуми мо ВАЗ 2106 мебошад. соли барори 6991. мотор объёмаш бошад 1.5 сӯзишвориш, бензин плюс газ мебошад. дӯстои ман, коробка передача бошад, механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 8000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 48000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин дигар ягон маълумоти дигар барои моро додагӣ нестед. рақамҳои соҳиби мошин дар экрани шумо мебошад. занг занед, маълумоти бештар аз хид соҳиби мошин пайдо кунед. бародарои ман, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки меҳмон ҳастанд дар канали мо, ҳатман лайк ва подписаро фаромӯш накунед. хуб дӯстои азиз, боз мошин навбати Opel Vectra мебошад. соли барори 6990. мотор объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш, бензин плюс газ мебошад. дӯстои ман, коробка передача бошад, механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир мебошад. нархиш 13000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 78000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардагай техосмотрш буд шидагай, камтар кор дорофтагай, маълумоти пурра бо тариқи телефон. занг занед, бародарои ман, маълумоти пурраро аз хид соҳиби мошин пайдо кунед. азиз, боз мошини навбати BMW тройка мебошад. соли барори 6991. мотор объёмаш бошад 1.8 сӯзишвориш, бензин плюс газ мебошад. коробка передача бошад, механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир мебошад. нархиш 15000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 91000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин ягон маълумоти дигар барои моро додагӣ нестад, фақат гуфтагие ки срочно фурӯхта мешавад. занг занед, маълумоти бештар аз хиди соҳиби мошин пайдо кунед. бародарҷонои ман, такрорам шава, ҳамун лайка биҷиқен. хуб дӯстои азиз, боз мошини навбати Daewoo Matiz мебошад. соли бароришаш 2000. мотор объёмаш бошад 0.8 сӯзишвориш, бензини холи бародаро. коробка передачаш бошад, механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 13000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 78000 рубли русӣ мешавад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардагай, мошин айни ҳол мотори задагай беоб 3 километр рафтагай, дигар ягон дард надора. устоқати гап задагим 1000 сомона соз мешавафтагай. харидори конкрет набошад, занг занафтай бо муомила мекунем. мегзарем боз ба мошини навбатӣ. мошини навбатии мо Mercedes Benz мебошад. соли бароришаш 2006. мотор объёмаш бошад 1.8 сӯзишвориш, бензин плюс газ мебошад. дӯстои ман, коробка передачаш бошад, механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир мебошад. нархиш 17000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 103000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кардагай ки 4 баллон нав, аккумуляториш нав, 2 рӯз пеш гирифтагим, 50 литр газ, ходовоёш зур, техосмотриш як моҳи дига мондагай, бо плюс чихоли 600 сомона дора гуфтагай. хуб бародарои ман, боз мошини навбати Mercedes Benz мебошад. соли бароришаш 1994. мотор объёмаш бошад 2 сӯзишвориш, дизели холи бародаро. коробка передача бошад, механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, состоянияш хитониндесен бародаро. айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир мебошад. нархиш 17000 сомонӣ,
ба рубли имрӯза гардонем 103,000 рубли русӣ мебошад. Дӯстои ман дар инҷа соҳиби мошин хаҳед ки агар мошин задагӣ пусидагӣ надорад, ходовоёш соза, аккумулятораш навай, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола таъмировка дорад, уфтагай занг бизанед, бо чақчақ мекунем, охири нархшай дига арзон намешавад. Уфтагай хуб дӯстои ман, якчанд бародарое ки дар зери комментария 014 хоҳиш кардем, ина бародарҷоно 014 молодёжни, солаш 2006, мотори объёмаш бошад 1.5 сӯзишвориш, бензини холӣ мебошад, коробка передача бошад, механика, мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. Нархаш 26000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 157000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, саистани мошина хитон дидестен чӣ хелай. Дига ягон маълумоти бештари дига соҳиби мошин дар мо додагӣ нестай. Занг бизанед, маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин пайдо кунем бародаро. хуб ҳамватанони азиз, охирон мошини мо Opel Astra F мебошад. Якчанд бародари дигарам хоҳиш кард дар зери комментария. Соли бароришаш 1997, мотори объёмаш бошад 1.6 сӯзишвориш, бензин плюс газ мебошад, коробка передача бошад, механика, мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. Молодёжника аги хай бошинондаги хитони дестен сурати чӣ хелай бародаро, айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ҷойгир мебошад. нархи 36000 сомонӣ, ба рубли имрӯза гардонем 218000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, ягон маълумот дига додагӣ нестай. Занг бизанед, маълумоти хуб аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. боқимонда хонободу сарбаланд бошед то навори оянда.